чорабинии идона бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурияи Тоҷикистон дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода бо ҳузури намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва бо иштироки васеъи сокинони ин гӯшаи кишвар доир гардид. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҳозиринро ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурияи Тоҷикистон таҳният гуфта, ин рӯзро рамзи иттиҳоду ягонагии мардум, пирӯзии ақлу заковати солим ва тантанаи сулҳусубот дар саросари кишвар арзёбӣ карданд. мардуми шарафманди шаҳри Турсунзода баронанд ки мо фарзандони гузаштагони некномамонро зарур аст ки то ин рисолати таърихӣ ва суннатҳои неки миллиро идома бахшида кишвари худро ба мулки ободу зебо табдил диҳем ва як сарзамини пешрафту шукуфоро барои наслҳои оянда ба мерос гузорем, то ки онҳо дар фазои сулҳу осоиши пойдор ва ваҳдату ҷовидонаи миллӣ зиндагӣ карда ватани муқаддасамонро ҳифзу нигаҳдорӣ намоянд. барномаи театркунидашудаи шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. мутрибону сарояндагон бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд. бояд гуфт ки дар ҳақиқат дар таърихи давлатдории Тоҷикистони соҳибистиқлол 6 ноябр ҳамчун рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурияи Тоҷикистон абадан сабт гашта, ки онро чун ҷашни хотирмони таърихӣ ва рӯзи фархонда таҷлил менамоем. боиси сарфарозист ки барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллии кишвар аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурияи Тоҷикистон имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру навоҳии мамлакат корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза пайдо намуда, бунёду аз навсозии иншооти таъиноташон гуногун бо маром идома дорад. мардуми тамаддунсозу ободгар ва заҳматпешаву бофарҳанги шаҳри Турсунзода низ бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд.